салом алейкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони дур аз ватан. хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, як тасмим гирифтам ки дар ҳақиқат мо дар сарлавҳаи ҳамин видео маълум аст ҳамаи муҳоҷироро хурсанд мекунем. чӣ хел хурсанд мекунем? Мо ҳам дар ғарибӣ ҳастем. тӯли 2 моҳ дар карантин будем, зиёд аз 2 моҳ дар карантин будем ва шуморо ҳамин хел будем дар Москва, ма худам дар Турсияем. ба ҳамин хотир насиб карда боша худо хоҳад ҳамин моҳ Тоҷикистон сафар карданием ва барои шумо гуфтем шуморо хурсанд мекунем. чӣ хел хурсанд мекунем? Мо шояд бисёриҳои шумо бекор будем тӯли 2 моҳ 3 моҳ дар карантин ва айни замон Тоҷикистон рафта наметонен. бисёриҳотон мерем, бисёриҳотон намерем. Ба ҳамин хотир ман як тасмим гирифтам ки Тоҷикистон рафта шумо дар кадом шаҳру ноҳияҳо қарор дорен, яъне шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо ҳастен, мо ҳамун шаҳру ноҳияҳо мерем. як чизи муҳимам мегӯм ки инҳо дар ҳақиқат дар корае ки шумо ҳам чизара бояд дар дилтон намона, ҳамунҷара мо рафта чикор мекунем, навор мекунем. яъне ки ҳозир шумо ҷои комментариям мефурӯен, ҳамунҷода менависен се шаҳру ноҳияҳое ки шумо мебинен. якумаш ки шаҳру ноҳияҳое ки шумо ҳамунҷа зиндагӣ мекунен, ҳамура бинависен. беғарзае ки ҷои хутон ҷои зисти хутон астае, 2 шаҳру ноҳияҳои дигара менависен. ҳамура мо нигоҳ карда қарор медем ки насиб бошад Тоҷикистон рафтем, кадом шаҳру ноҳияҳоро мисол бисёр шумо хоҳиш кардагиен, ҳамура рафта якум навор мекунем. бале, ҳамаи хоҳиши шуморо иҷро кардан мехоҳам, вале нафароне ки мисол дар ҳақиқат мисол эҳтиёҷ дорад бубина шаҳрша ё ки тарафҳои хонашона, мисол ҳамура нигоҳ мекунем ва баъдан бисёре шумо гуфтем ки мисол наметонем рафта ва ман хостам ки ҳамира баъри шумо расонам. мисол мегирем ноҳияи Данғара бошад ё ин ки Фархор бошад, Кӯло бошад ё ин ки тарафҳои Помир бошад, ҳамора нигоҳ карда мо баҳо мегирем. мисол чанд кас шумо навистагиен, чанд кас лайкш мондагия ва чанд кас ҳамин шаҳру ноҳияҳоро мехоҳа, ҳамунҷа мерем якум. ба ҳамин хотир мо тасмим гирифтагием иншолло наворҳои хуб аз ватан мешавад. ба ҳамин хотир мо хостем ки фикри шуморо гирему, мисол ҳамин чизро баҳри шумо пешкаш кунем. ман мисол ҳозир худам дар Туркия мехоҳам ки мисол кӯчамон ягон кас навор кунад ё ин ки ҷое мехостагима мисол тарафҳои Фархор ё Кӯлоб ё ин ки дигар шаҳру ноҳияҳое ки мисол мада маъқулай мехоҳам бубинам меҳмондоришон чӣ хелае, мисол меҳмонпарвар ҳастанд, чӣ хеле ҳастанд, мисол рафтем чӣ хел моро хушомадед мегӯянд ё ин ки бо мо чӣ хел рафтор мекунанд. ҳамаи ҳамин чизоро хостам ки мисол аз шаҳру ноҳияҳо рафта бубинем. хай бисёриҳо мегӯянд ака фалон шаҳр биё, мисол меҳмондорид мекунем, фалон ноҳия биё, ака як рӯз қати мо бигарден. мисол тарафҳои Панҷакем бисёр даъватмон карданд ки биёед ҳамунҷа мисол меҳмондоритон мекунем. албатта иншолло мо дар оянда гуфтем боз нақшаҳои хуб дорем. фақат ҳозир ман якта навори ноҳияи Фархора усол навор кардагӣ будам ки як соат аллакай бо хеле дига мешава. ман ҳозир мемонам ноҳияи Фархора камтарша тамошо мекунем, баъдан бо давом метем. салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз мо аз ноҳияи Фархор ба ноҳияи Ховалинг сафар мекунем ва дар он ҷо зебогиҳои ноҳияи Ховалингро барои шумо нишон медиҳем ва инчунин мазори Ҳазрати Султон рафта дуову фотиҳа мехонем. барои пешрафти кори мо дар видео лайк монед ва видеоро худи ҳозир дар имо, ватсап ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед то ин ки барои мо дастгирӣ шавад. бо мо ҳамсафар бошед. меравем. дар ин ҷо чашмаи зебо аст. албатта ки меҳмонҳо ҳам аз хориҷ ҳам дар ин ҷо ҳастанд. бисёр оби софи тоза аст. мо ҳам аз ин об менӯшем. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. мо имрӯз аз ноҳияи Фархор сар кардем, барои шумо видео мекунем. фақат бинед ки ноҳияи Фархор чӣ қадар зебо шудааст ва мо хостем инро барои шумо нишон диҳем. барои дастгирии якум дар видео лайк монед ва видеоро худи ҳозир дар имо, ватсап ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. наздиконатонро ҳам гап занед, дар пешатон кадоме бошад гап занед, дар ҳамин видео лайк монад, чунки дигаро ҳам ноҳияи Фархорро бубинад. бо мо бошед. меравем.
دیدم. شاد از اکل سو میشد دیگه نکرمانده بکرود از تو نمیشوان دیگه چی گفت فهمیده اگه کدایا دوستان عزیز این کوچه باشد کوچه خدمون می شود کمتر پایینترش کوچه ما می شود یعنی автовокзали که نمیگن رایون درونی رایون پایینترش جای ما می شود. ای انا بازی میبینیم لویه هاشم میبینیم دوم خیل میشوم در نویه فرخور میشه خدا خواهد. خوش دوستان عزیز باز یک بینوی نو زمانوی در نویه فرخور. طرف دست راست تاکسی های اسمای بانیسا میبرن. خوش دوستان عزیز حاضر ما در نویه فرخوریم حاضر دومینا و گرفتیم و هم خیلی ویدیو کده میریم. بهترین ویدیو در کانال ما میشه تمام شهر نویه های وطن عزیزمون رو شما میتونید از کانال همنوا تماشا کنید حلاوت برید. ویدیو پیشتره ما رو هم تماشا کنید نشدید پلک خربزه تربز نرخ نواش همش هسته یا بدروی پول یا ایستوسه کنید تماشا کنید سوزه نه میره
ва албатта ки дар ин ҷо танҳо шаҳру ноҳияҳоро гашта не, мисол меҳмондорӣ ҳамон шаҳру ноҳияҳо, меҳмонпарваришон чӣ хел астанд, мисол ки халқи мо бисёриҳошон меҳмонпарваранд, мисол меҳмондӯстанд. рафтан омадани мо дар ягон сум дар кор нест, ягон чӣ дар кор нест, танҳо дастгирӣ кунен ҳамин видеое ки мерем шаҳру ноҳияҳо, танҳо лайк падидица кунен ки мисол ҳамун ба кирои рафтан шававу мисол морам ҳам шумо хушҳол шавем ва ҳам мо ҳам мисол фоида бинем, мисол ҷавонбинии мо ҳам бо дига шавад. Ба ҳамин хотир дӯстон як хоҳиш дорам аз шумо ки насиб тоҷикистон рафтем, ҳамин шаҳру ноҳияҳоро гаштан сар кардем, ҳатман ва ҳатман дӯстон аз шумо танҳо хоҳиши ман ки видеоро дастгирӣ мекунем ва шумо ҳатман мада ваъда битен ки мисол мо дастгирӣ мекунем, дар ҳақиқат видеота аз 100 000 просмотр боло мекунем. ма ба ҷону дил ҳамаи шаҳру ноҳияҳо мерам. Мада ягон суми шумо бародаро дар кор нест, танҳо як дуо кунена. Чизи асосии мо ки мисол мо дар корай просмотрай, ба ҳамин хотир лайк падидица дар ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ дар пешван кадоми боша баъди ҳамин видеое ки меша бигем бародар ҳамин канали ҳамнавоб дро ҳамин охирон видео шуда як лайк як комментарий ҳамон мақсад ягон ҷотон кам намеша, и барои мо мотиватсия ва боз пеш меравем дигар чизора мисол гаштем бо фикр мекунем нақшаҳои идеои ки бо ҳастем мисол ки шуморо хушҳол мекуна бо ҳам хел мекунем, мисол бисёр чизи хуб мешава. Чизе ки ҳамин кора мо мекунем, ман фикр мекунам ки бисёриҳо шумо хушҳол мешавен ва хирсанд мешавен. Хирсандии шумо ин барои мо як неъмат аст. Ба ҳамин хотир ман хостум ҳамира баҳри шумо расонам. Иншолло ки дастгирӣ мекунен. Ман аз шумо боварӣ дорам ки дастгирӣ карден мо то 250 000 аз зиёд подписчик кардем. Ин ҳамаш бо дастгириҳои шумо мешавад. Шумо набошен, ман дар ютуб нестам мисол. Ба ҳамин хотир иншолло ҳаракат мекунем ки наворҳои хуб шава ва беҳтарин наворҳо шава барои шумо. Худатонро нағз нигоҳ кунед. Иншолло бо Тоҷикистон омаден, ман адресҳоам мегум, адресҳои моро ҳамаш медонанд. Биёед ҳатман мешинем, чой менӯшем. Дӯстои мо ҳамеша дӯсти мо ҳастанд, душманое ки ҳастанд худованд оро иҷозат намедиҳад. Ман боварии комил дорам ки худованд бо дӯстон наздик аст. Як чизро мегӯям ки касеро мо салом арз кардем, хушомад не адои қарз кардем, вале он фитнаҷӯи бемурувват бигуфто мо салом аз тарс кардем. ин салом аз тарс нест, танҳо салом аз қарз аст. мо қарзона адо мекунем. Худованд нигоҳбонтон бошад, дар паноҳи худованд бошед, эҳтиёт кунед худона. ҳатман дар комментария фикру ақидатона бинависен ки мо дар муҳимай зинда бошем. Канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.